Муатар, мне 12 лет, и я ученица музыкальной школы имени Ленского, номер 3. Я занимаюсь на фортепиано с 5 лет и с самого детства участвую в разных международных конкурсах. И также недавно я участвовала в 3 международных конкурсах, таких как Казань, Турция и Германия. В Казани я смогла получить 1-е место, и в Турции и в Германии смогла стать участницей и получила гран-при. хурсанд мешавам ки ман авдаш баромадам ҳамчун муаллима ман тавонистам шогирдҳоро тайёр кунам ки дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карданд ва номи тоҷикистонро баланд бардоштанд. Ман бисёр хурсанд ҳастам. Муатар худаш аз хурдӣ мусиқиро дӯст медорад ва чӣ хел гӯям худодод аст. Ба мактаб Муатар мебиёяд як ҳафта ба 2 бор, лекин мо бо вай ҳамкорӣ мекунем. Дар хонаи ман ҳам вай ҳамчун духтарам мебиёд. Мо дар шогирдои ман ҳамчун фарзандои ман ҳастанд. Ман дар хона ҳам машқ мекунам бо онҳо, баро ки дар як ҳафта 2 бор ин бисёр кам аст.